филми овозадору машҳури Одам Анкабут дар таҳияи коргардон Ҷон Уотс таҳия шудааст. Ин офарида аз қисматҳои қаблӣ тафовут дошта, персонажи асосӣ аниқтараш Том Ҳолланд, ки дар нақши Питер Паркер ҳунарнамоӣ мекунад, дар ин қисмат бо либоси нав, сабки муосир ва бо як ҷолибияти хоса дар экран падид меояд. нақши Мэри Ҷеймсро, ки ҳунарпеша Кристен Данст бозӣ намуда буд, ба ҷои он ҳунарпешаи ҷавон Зендая интихоб гардид. хати сюжаи филм идомаи мавзӯи қисматҳои қаблӣ мебошад. дар бахшҳои қаблӣ шахсияти Одам Анкабут маълум набуд, аммо дар ин қисмат тибқи сюжа ҳаёт ва эътибори Питер Паркер дар хатар аст, зеро Мистерио сирри шахсияти Одам Анкабутро ба ҷаҳон ифшо кардааст. гарчанде қаҳрамони асосӣ мекӯшад ин ҳолатро ислоҳ кунад, аммо корҳои хело ҳам хатарноктар ба вуҷуд меоянд. филм истеҳсоли ширкати филмофарии Marvel ва Columbia Pictures ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем, ки Том Ҳолланд дар се қисмати нави ин филм пас аз се филме, ки ҳунарманд Тоби Магуайр ҳунарнамоӣ карда буд, нақшҳои асосиро бозидааст. тибқи маълумоти сомонаҳои иҷтимоӣ, лоиҳаи қисмати чоруми ин филм дар ҳоли таҳия аст. офаридаи мазкур дар бозори синемоии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 16 декабри соли равон ба фурӯш бароварда мешавад. нахуст намоиши ҷаҳонияш бошад 15 ноябр пешбинӣ шудааст.